Assalomu alaykum do'stlar aziz. Ayni holda aeroport İstanbul hastam. Aeroport Novi İstanbul, Novi Aeroport İstanbul. Do'stlar aziz, aynı zaman man az duty-free baromadam. Yani ba'di gumruk duty-free meshawad. Az duty-free baromadam. Mablagh khudro yani mayda kardam, rubl va lira gardondam. Do'stlar aziz, 1000 рубли ман дар ивазаш 200 лира чикари ки гуфта будам дар видеои пештарам 200 лира додам. Ин 200 лираи мо дӯстони азиз. Баъди он ки аз duty-free мебароед ба тарафи баромад чикиш ба турки нависагӣ аст. Аз он ҷо баромада меоед дӯстони азиз. Аз ҳамон ҷо мебароед. Дар ин ҷо дӯстони азиз симкартаҳо аст. Турк Телеком, Водафон, Турксел. Боз дар он ҷо дӯстони азиз ҷои пулро майда мекардагӣ аст. Яъне ба туркӣ довиз меган. Довиз ченҷ нависагӣ аст. Ба бисёр ба забони англисӣ, туркӣ ва русиям нависагӣ мешавад дар болояш. Аз ҳамин ҷо метавонед пули худро майда кунед. Албатта на ҳамаи пулатонро. Вақти корманди аэропорт омад, яъне полис пурспос кард куҷо меравӣ? Ман гуфтам ба даруни Истанбул. Баъд рафтан хулас аз пайкорашон. Дӯстони азиз, ҳамин хел дар duty-free майда накунед суматонро. Баъди аз duty-free биромадан баъд суми худро майда кунед. На ҳамаашро, балки ҳамон андозае ки барои харидани самокарт ва роҳгиро расанда бошад бас. ҳам хел дӯстони азиз, сафари мо идома дорад. дӯстони азиз, барои ба тарафи Ақсара ё Лалелӣ рафтан автобусҳо ҳам будааст. Автобусҳо ҳаст, вале ман фикр мекунам ки қиматтар мебарад назар ба метро. Айни замон ман метроро ҷустуҷӯ дорам. Ба сим метро рафта шудам. Иншоалло ки самокар харид мекунем озир. Баъд ба метро ба фикрам 3 ё 4 переход мешавад. Яъне 3 ё 4 хати метроро иваз мекунем барои ба Лалелӣ ё Ақсара рафтан. Дӯстони азиз, аз аэропорт аллакай баромадем. Ба метро рафта истам. Ба сӯи метро. Азиз, дар масофаи 7-10 дақиқаӣ аз аэропорт боз масҷид аст, масҷиди аэропорт. Бинед дӯстони азиз, чӣ хел хушрӯ, чӣ хел калон. инҷо бошад ба сӯи метро меравем. Азиз, ба самокарт пул гузаронда истодам. ҳозир манам ҳаракат мекунам ки самокарт харам. дӯстони азиз, манам самокарт сатинал, самокартро харидагир 70 лира дӯстони азиз. Анҷо дӯстони азиз, ба самокарт пул мезорам. Пул дӯстони азиз навигарӣ, яъне картҳои дигар давлатро ҳам, яъне виза карт боша ё мастер картро ҳам мегирифтааст, қабул мекардааст. Яъне мутаассифона ман пули майда надорам. İşlemimiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız. Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Bölümden İstanbul kart satın alabilirsiniz. İşleminiz yapılıyor. Lütfen. Kartınızı aşağıdan alabilirsiniz. İşleminiz yapılıyor. Lütfen. Ura, گرفتم. İşleminiz yapılıyor. İşleminiz yapılıyor. Hala, 70 lira برای ساموکار گیریم یا 30 lira موند. Atmayın. Son aziz yak darmadan
19.65 лира 20 лира ҳисоб кунем мешавад барои як даромадам. Азиз, аз метрои аэропорт, яъне аз метрои ҳавалиман ба метрои каатхона меравед. баъд аз онҷо боз переход мекунед. Ман ба шумо нишон медиҳам. Азиз, дар онҷо нависагӣ аст. Иҳсания, Göktürk, Burgas, Kağıthane. Kağıthane do'stoni азиз, агар ки тарҷума кунем ҳамин калимаро, кағат яъне қоғаз, яъне қоғазхона, ба метрои қоғазхона меравем. Дӯстони азиз, ба метрои Kağıthane баъди 13 дақиқа меравем. Боз 13 дақиқа биринчиси келajak, ondan sonra 32 dakikadan sonra diğeri. 200 lira гирифта будем, 1000 рублро майда кардем. Вале хабари хушам ин ки роҳро ёфтам бидуни интернет, бидуни Wi-Fi ба метро омадам. хабари бизибам ин ки пул намонд. 200 лирае ки буд ҳамаашо ба самокар гузарондем, пул намонд. ببینیم این طرفش چی میشود. توکل به خدا. بر اومدیم با متروی قاضخانه یعنی کارخانه. در آنجا مترو رو اشارتش هست، با همون طرف رفته ایستادیم. باز با دیگر متروی کارخانه می‌درویم. باز در اومدیم. نرخ این переход мекунем 15 лира шуд. 15 лира. Резервиш ҳамин аст ки метрои Москва эфир нест. Яъне переходаш бепул мешавад. Аз инҷо бошад пулаки 15 лира шуд. ҳоло бошад ба тарафи ба стансияи Междикӯй меравем. Боз аз он боз як переход дигар кардан нархо. Ина با متروی M2 میرویم. از ویخودی یک رسیدیم با ستانسیای مجدیکوی переход کردیم. باز بوشه با طرفی ینکپی میرویم. 2 دقیقه پس پاییز می آمده است. اینجا بوشه این переход هم 15 لیره شد. در متروی İstanbul Vezneciler, İstanbul Üniversitesi در همین ستانسیا بر اومدیم. عجایبش همین است که با خود پول نگرفتیم. در کیسه یگان لیره نیست که آب خریم حتی. باز اینترنت نیست، وایفای نیست. اکن چخیل می رویم. طرفش هم اکن توکل. راه را می یابیم، نمی یابیم.